Салом, тамошобинони гиромӣ, пешкаши шумо барномаи «Омадем бубинем» аз шабакаи Баҳористон. Меҳмони имрӯзаи барномаи «Омадем бубинем» нафарест, ки воқеан садои нотакрор дорад ва маҳз ана ҳамин садо метавонад ҳар эҳсосеро бедор бисозад. Ин сароянда бо вуҷуди ҷавон буданаш мавқеи худро аллакай дар ҷодаи санъат пайдо кардаву ҳунару маҳорати санъати тоҷикро ҳатто борҳо дар хориҷи кишвар низ муаррифӣ сохтааст. Ин ҳунарманд Меҳринигори Рустам аст, ки айни ҳол мо ӯро ба студия даъват мекунем, то бо шумо, дӯстурякони гиромӣ, як суҳбати возеҳе дошта бошад. Марҳамат. Хуш омадед ба студияи телевизиони Баҳористон. Боварӣ дорам, хеле як суҳбати самимӣ доир мегардад, зеро ҳамаи иштирокчиёни барномаи «Омадем бубинем» мухлиси сурудҳои шумо ҳастанд. Омодаед? Бале, ман омода ҳастам, ки ба ҳамаи саволҳои шумо посух гардонам. Хуб, аз кӣ оғоз мекунем? Мӯятон ба шумо хеле зебанда аст. Асрори мӯятон дар чист? Асрори мӯям, ман мӯа бисёр нигоҳ мекунам ва мисол ба усулҳои тоҷикӣ сарамро мешӯям, мисол ба ҷурғот ва ҳамин оби пиёз, ҳамин бисёр чизҳоро мекунам сарда, маскҳои хело фоиданок. Барои ҳамин ман мӯи сарамро бисёр нигоҳ мекунам ва аз ин хотир мӯи сари ман ин хеле дароз зебо шудааст. Саломат бошед. Аз чанд солагиатон суруд мехонед? То зир чанд солаӣ? 6. Ман 5 сола будам, ки ба сурудхонӣ машғул шудам ва то ҳозира суруд мехонам, тӯли 11 сол мешавад. Апай Меҳрнигор, мумкин аст шуморо ба оғӯш гирам? Албатта, биё. Марҳамат. Биё, ҷони. Апай Меҳрнигор, шумо ба кадом давлатҳо сафар кардед? Ман ду бор ба Туркия сафар кардам, дар Туркманистон будам, дар Эрон будам, боз дар Ӯзбекистон ва ғайра. Бисёр давлатҳо буданд, ки дар он ҷо ба озмунҳо, барои озмун сафар мекардам ва хушбахтона дар он ҷо соҳиби медалҳои тилло мегаштам ва дар Қазоқистон ҳам будам. Ташаккур. Апай Меҳрнигор, шумо кадом фаслро дӯст медоред? Ман бисёртар фасли баҳорро дӯст медорам, чунки дар фасли баҳор ҳама зебо аст. Барои ҳамин ман фасли баҳорро дӯст медорам. Апай Меҳрнигор, шумо бо забони ҳиндию туркӣ суруд мехонед. Ин забонҳоро медонед? Ман, медонед, вақте ки суруда месароям, аввал албатта аз забон бархурдор мешавам, лекин забони ҳиндугиро намедонам ва забони туркӣ, англисӣ, русиро медонам хуб. Ташаккур. Саломат бошед. Аввалин сурудатонро ба мо сароед. Аввалин суруде, ки ман суруда будам, ин «Куртаи чакан» мебошад ва ҳозир ман мехонам ва якҷоя қарс мезанем. Куртаи чакани ман, куртаи чамани ман, дар куртаам бисӯхта гулҳои ватани ман. Ҳар ҷо ки сафар кардам, чаканро ба бар кардам, ҳар ҷо ки сафар кардам, чаканро ба бар кардам, сайри боғу гулистон як бори дигар кардам. Куртаи чакани ман, куртаи чамани ман, дар куртаам бисӯхта гулҳои ватани ман, дар куртаам бисӯхта гулҳои ватани ман. Саломат бошам, саломат бошам. Апай Меҳринигор, дар телевизиони Сафина ман суҳбати Орзу Исоев бо ҳофизи машҳури Эрон Мансурро шунидам, ки он кас гуфтанд: «Ман Меҳринигорро мешиносам». Мехостам бифаҳмам, ки шумо бо он кас чӣ тавр шинос шудед? Ташаккур барои саволатон. Ман дар ҳамон рӯзи консерт бо оғои Мансур шинос шудам ва бо оғои Мансур якҷоя мо дар ҳамон консерт суруд суруда будем ва аз он сабаб ӯ маро мешиносад. Пеш аз ин намешинохтед Мансурро? Ман мешинохтам, вале он кас не. Апай. Меҳринигор, шумо ба майдакиятон боғча мерафтед? Медонӣ, хоҳарҷон, вақте ман боғча мерафтам, лекин бисёр бад медидам боғчаро. Намедонам, аз кадом сабаб буд, ба ҳар баҳона аз боғча мегирифтам, ба хона мерафтам ва муаллимон боз аз сари ном мара аз хона мегирифтанд, мебуданд. Бисёр бад медидам боғчаро, намедонам, аз кадом сабаб бошад. Апай Меҳринигор, шумо метавонед яке аз сурудҳои туркиятонро барои мо замзама кунед? Туркӣ? Майлаш. Ay yüzlüm, apaçık sözlüm, ruhum sana kurban, gönlüm sana hayran, nergis bakışlarının tesirine de yaman. Efendim, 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 el aman. Efendim, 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 el aman. Ташаккур. Апаи Меҳринигор, барои консертҳои шумо кӣ курта медузад? Раҳмат барои савол, хоҳарҷон. Стилист дорам, дизайнер Умед Нигматов, номаш Умед Нигматов аст, ки барои ман кӯмак мерасонад ва костюмҳое, ки дар саҳна мепӯшам, чӣ хеле ки шумо мебинед, ҳамон кас медузонад костюмҳои маро. Ташаккур. Апай Меҳринигор, ман мехоҳам бифаҳмам, ки ба фикри шумо суруди беҳтарини шумо кадом аст? Медонӣ, хоҳарҷон, ҳамаи сурудо ман дӯст медорам ва барои ман ҳамаш беҳтарин ҳаст. Барои он ки дар ҳар як суруд, масалан... Бале, барое ки дар ҳар як суруд заҳмати бисёр меравад ва бисёр вақтро сарф талаб мекунад ва барои ҳамин ҳамаи сурудо ман дӯст медорам ва барои ман ҳамаш беҳтарин аст. Ташаккур. Саломат бошед. Апаи Меҳринигор, шумо як бор хонед, мо рақс кунем. Майлаш, ҳоз ман барои шумо суруд мехонам ва якҷоя месароем ва рақс мекунем, хуб? Табассуми лаби ту ки дорад, ғунчаи боғ аз ту шарм бидорад, тако таки дилам шунав ту, ки дилам аз ишқи ту бинолад. Табассуми лаби ту ки дорад, ғунчаи боғ аз ту шарм бидорад, тако таки дилам шунав ту, ки дилам аз ишқи ту бинолад. Магар аз ҳолам ту хабар дорӣ, зи гулгашти дил ки гузар дорӣ, ба дил дӯстат, дӯстат медорам, хаста шудам зи интизори ёрам. Магар аз ҳолам ту хабар дорӣ, зи гулгашти дил ки гузар дорӣ, ба дил дӯстат, дӯстат. Апай Меҳринигор, аз он вақте ки шумо хӯрок мепухтед то ҳоло ягон бор хӯроки худ тайёр кардаро сӯзондагиед? Бале, як бор дар хотир дорам, дар мактаб будем, барои ҳафтаи химия буд, бояд торт мепухтем ва ҳамон торте ки мо пухтем, ҳамон торт сӯхта. Барои ҳамин вақте ки ёд мегирифтам ва бисёр ҳам месӯзондам ва дастомам месӯзондам, ҳам хел буд. Ҳоло ҳам месӯзонед? Хай, як хел вақт, бале. Ташаккур. Апай Меҳринигор, шумо дар майдакиятон дадатон шоколад меовард? Кӯдакон ҳама шириниро дӯст медоранд, барои ҳамин ҳамин савол метиҳам. Медонед, хоҳарҷон, ман дар хурдсолиам бисёр ҳамин ширинӣ мехӯрдам, бисёр, ва барои ҳамин барои ман ҳар рӯз падарам, модарам, холаам ҳама барои ман шоколад меоварданд, ширинӣ яъне. Апай Меҳринигор, шумо кадом гулро дӯст медоред? Ташаккур барои савол. Ман бисёртар гули садбаргро дӯст медорам. Шумо чанд сола ҳастед? Ман 16 сола ҳастам. Апай Меҳринигор, хӯроки дӯстдоштаи шумо кадом аст? Медонӣ, хоҳарҷон, ман хӯроки дӯст доштан надорам, лекин чизе ки ба мазза бошад, ҳамон истеъмол мекунам. Апай Меҳринигор, шумо аз мактаб аз ягон фанҳо гурехтаед? Албатта, бегурехтан мешавад. Ман дар ҳаёти сам 2 бор аз дарс гурехтагиам, ки аз дарси як бор аз дарси алгебра буд ва як бор дигар аз дарси география буд. Ман хуб дар хотир дорам. Сабабаш дар он буд, ки ҳамсинфоам набудам, барои ҳамин будгунаҳоам дар берун шудам, лекин моро ҷанг карда буданд, дар ёд дорам. Апай Меҳринигор, зодрӯзи шумо кай аст? Зодрӯзи ман 14 октябр аст. Меҳринигор, аз оғоз мехостед, ки сароянда бишавед? Албатта, ман бисёр сарояндагиро дӯст медорам, чунки ин аз ҳар ду оилаамон мебошад, ин касби санъаткорӣ. Ва вақте ки хурдсол будам, бисёр ҳавасам меомад, вақте ки мисол модарам, падарам, бобоям мехонданд суруд, ва барои ҳамин бисёр шавқу рағбати зиёд доштам нисбат ба ҳамин касб, ва чӣ хеле ки мебинед, ҳозир санъаткор шудам. Дугона бисёр? Бале, ҷони ширин, чӣ хеле медонем, ҳар як духтар барои худ дугона дорад, ва дугонаи беҳтарини ман ин модарам мебошад, ва дугона надорам, вале дӯстони зиёд бисёр дорам, ҳамин хел. Апай Меҳринигор, шумо бародар ё хоҳар доред? Дар оила ман ва бародарам мебошем, ки додарам ҳам кам-кам суруд мехонад, номаш Сафар мебошад. Бисёр писари хуб мебошад ва додари беҳтарин аст. Фанни дӯстдоштаи шумо кадом аст? Ин рассомӣ мебошад ва забони англисӣ ва адабиёти тоҷик. Апай Меҳринигор, шумо кадом меваҳоро дӯст медоред? Раҳмат, хоҳарҷон, барои савол. Ман бисёртар шафтолуро дӯст медорам, себ ва анорро. Ба ғайр аз суруд хондан боз чӣ касби дигарро дӯст медоред? Бисёртар ба навохтан машғул мешавам, ба рассомӣ машғул мешавам, ба корбори хона ва ғайраҳо. Масалан, кадом асбоби мусиқиро навохта метавонед? Асбоби дуторро, гитара, пианино, ҳамин асбобҳоро менавозам. Устоди аввалини шумо кист? Раҳмат, хоҳарҷон, барои савол. Устоди аввалини ман ин модарам мебошад, ки барои ман бисёр заҳмат кашидааст ва сурудҳои маро то ҳозира мекунад, ва ман бисёр миннатдории худро ба модарам мекунам, ки ҳамин хел маро меҳринигор кард, ва бисёр миннатдор ҳастам. Ба шумо куртаи миллӣ маъқул аст ё аврупоӣ? Барои ман ҳам куртаи аврупоӣ ва миллӣ бисёр писанд аст, ва аз ҳар дуяш истифода мебарам. Апай Меҳринигор, шумо кадом рангро дӯст медоред? Раҳмат, хоҳарҷон. Ман бисёртар ранги гулобиро дӯст медорам, ранги сафед ва ранги сиёҳу кабуд. Чор рангро беҳад дӯст медорам. Апай Меҳринигор, ман шуморо ба хона таклиф кунам, меоед? Албатта, ҷони ширин. Апай Меҳринигор, шумо дар дил чӣ орзу доред? Албатта, ман ҳам мисли ҳар яктаи шумо дар дил орзу дорам, ва орзуи аз ҳама калонтаринам ҳамин мебошад, ки консерти худамро барпо кунам ва шуморо дар консерти худ даъват кунам ва шуморо дар он ҷо бинам. Се духтаракон будем, лолачинакон будем, давидему давидем ва ҷои нав расидем. Апа меҳринигор, шумо бештар падаратонро дӯст медоред ё модаратонро? Ту падарата бисёр дӯст медорӣ ё модарта? Падарма. Падарта? Ман бошу модарма бисёр дӯст медорам. Раҳмат. Апаи меҳринигор, шумо мухлисонатонро дӯст медоред? Албатта, ман ҳамаи мухлисонамро дӯст медорам ва эҳтиром мекунам. Ҳамаи онҳо барои ман азиз ҳастанд. Раҳмат. Апаи меҳринигор, ман барои шумо барои мӯятон як шеър хонам? Ман бихон. Мӯяки ман, мӯяки ман, мӯяки хушрӯяки ман, кай ту дароз мешавӣ то сари зонӯяки ман. Ман шуморо як бӯса тунам. Майли, додарҷон, биё. Биё, ҷоня. Апаи меҳринигор, шумо либосҳоятонро аз кадом мағоза мехаред? Аз мағозаҳо харидорӣ мекунам. Апаҷон, шумо қурутаро нағз мебинед ё оши палабро? Ман бисёртар оши палаба дӯст медорам. Апаҷон, ман шуморо як бор ба оғӯш гирам? Биё, ҷони апаш. Шумо ба падаратон монанд ҳастед ё ба модаратон? Раҳмат, хоҳарҷон, ман ба ҳар душон монандӣ дорам. Апаи меҳринигор, дар кадом институт мехонед? Ман нав ки мактаба хатм кардам, ҳоли дар ягон ҷо намехонам, таҳсил надорам ҳозираш. Саломат бошед. Апаи меҳринигор, шумо кадом ҳайвонҳоро дӯст медоред? Бисёртар аз ҳайвонҳо ман гурбаро дӯст медорам ва ҳатто дар хонаам гурба доштам якта. Апаи меҳринигор, як сурудро аз ёд кардагӣ, мумкин ҳамроҳи шумо сароям? Нури чашмонам ту бошӣ, Тоҷикистон. Зуру дармонам ту бошӣ, Тоҷикистон. Ман ба ғайр аз ҷону ҷононе надорам. Ҷону ҷононам ту бошӣ, Тоҷикистон. Ман ба ғайр аз ҷону ҷононе надорам. Ҷону ҷононам ту бошӣ, Тоҷикистон. Нури чашмонам, зуру дармонам, ҷону ҷононам ту бошӣ, Тоҷикистон. Нури чашмонам, зуру дармонам, ҷону ҷононам ту бошӣ, Тоҷикистон. Офарин, хоҳарҷони ман, офарин. Як қарсак бизанед. Апаи меҳринигор, охирон сурудатонро кай сароидаед? Дар ёд надорам, рости гап, лекин сурудҳои нав сабт карда истодам ва насиб ҳамин моҳ суруди навам пешкаши тамошобинон мегардад. Раҳмат. Апаҷон, шумо нон пухта медонед? Дар танур напухтам, дар духовка метавонам. Раҳмат. Апаи меҳринигор, шумо кӯдака дӯст медоред? Албатта, ман кӯдака дӯст медорам. Ҳамаи шуморо ман дӯст медорам. Ман ҳамин бисёртар аз ҳама чиз нағз медагам бо кӯдак муомила кардану бозӣ кардан аст ва албатта дӯст медорам. Агар ки ман шуморо дӯст намедоштам, инҷа намеомадам. Раҳмат. Як бор шуморо муч кунам? Майли, хоҳарҷон, биё. Биё, биё. Апаи меҳринигор, ба шаҳри Ҳиндустон рафтагӣ ҳастед? Не, додарҷон, рафтагӣ нестам, вале ният дорам ки ба онҷо сафар кунам. Раҳмат. Ягон бор кӯдакиятон ва мӯятонро буридагӣ ҳастед? Дар кӯдакӣ ду бор мӯмам буридагим, тамом. Апаи меҳринигор, мумкин аст ман як шеър хонам? Падает с ёлочки дождик золотой, ах, как нам с ёлочка дождик золотой. Чапак бизанед. Раҳмат. Апаи меҳринигор, шумо самсаи варақиро пухта метавонед? Не, рости гап, самсаи варақӣ аз уҳдаш намерам, лекин печонида метавонам, пухта наметавонам. Тамошобинони гиромӣ, тавре маълум гашт, Меҳринигори Рустам аз овони хурдӣ дар олами созу суруд бузург шудааст. Шояд ҳамин боис гашта, ки ӯ ба мазмуни суруд диққат медиҳад ва онро бо як эҳсоси баланд иҷро мекунад. Боварӣ дорем, ки ӯ бо сурудҳои пурмазмуну баландэҷодаш Тоҷикистони азизро дар кишварҳои хориҷ муаррифӣ месозад. Барномаи «Омадем бубинем» ин ҷо ба анҷом мерасад. Хайр.